дар ин бахши барнома вобаста ба фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот хоҳем дод. давоми ҳафтаи сипарӣ гардида дар баробари ба қайдгирии ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо оқибати марг нозирони бозрасӣ ҷиҳати пешгирӣ аз қоидавайронкуниҳои дағал ба мисли дар ҳолати мастӣ ва беҳуҷҷати ронандагӣ идора кардани воситаи нақлиёт дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд чорабиниҳои мақсаднок гузарониданд. боиси таассуф аст ки имрӯзҳо ронандагон бар хилофи талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ амал намуда суръати ҳаракатро аз меъёри муайяншуда зиёд менамоянд ки ин ҳолатҳо бо оқибатҳои вазнин анҷом меёбад. дар давраи 8 моҳӣ сипаришуда бо ҷурми ин намуд қоидавайронкунӣ 119 ҳодисаи нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст ки бар асари он 51 нафар ҷон бохта, 110 тани дигар ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардоштанд. чунончи санаи 21 сентябри соли равон тахминан соати 9:40 дақиқа ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Zafira Аланазаров Шаҳзод Ҷурабекович соли таваллудаш 1997 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Куруши ноҳияи Спитамен аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқарраршуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба канори чапи роҳ баромада ба дарахти қади роҳ бархӯрдааст. дар натиҷа ронанда бо ҷароҳатҳои ҷисмонӣ дар беморхонаи ноҳияи Спитамен бистарӣ гардида мусофири нақлиёт Муминов Элдор Деҳқонбоевич соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандаи ҷамоати Куруши ноҳияи Спитамен аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш ҳангоми дастрас намудан ба беморхона ба ҳалокат мерасад. ё худ 23 сентябр тахминан соатҳои 6 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Astra Очилов Шарифҷон Маҳмаҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар километри 338 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ аз сабаби баланд намудани суръати ҳаракат аз меъёри муқаррар кардашуда аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада аз роҳ баромада ба канори чапи роҳ чапа шудааст. дар натиҷа мусофири нақлиёти мазкур Маҳмаҷонов Анварҷон сокини ҷамоати унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз ҷароҳатҳои вазнини бардоштааш дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад.